Абдулҳай, салом алейкум. Алейкум салом, бифармо, апа. Нағзин, шумо созен? Саломат боше. Хотя нағзам гуфта наметавонам, ба фикрам, ҳозир аҳволи ягон каса, ягон нафара. Бовар кам, ҳодисаам кӯдак шудага, ба худо, на зиндагие, на Рост. Не, ягон мушкиле нест. На ягон чи не, яъне дигар ҳар вақт шаб бедор мешавам, ҳам кӯдак, ҳам саҳна дар пеши рӯмай, дар Инстаграм аҷиб медод, дар пеши рӯд меояд. Баъд мебинӣ, мардуми Тоҷикистона ки ягон вокуниш намекунад, на тарафи мухолифо як вокуниш, як ҷиддӣ шидагия дар ҳамин нисбати ҳамин кӯдак, на тарафи ҳукумати Тоҷикистон ку там ӯ ба тариқи авло шидаги нест, ӯ мисли ҳамешагӣ ҳеҷ кор намекунад, на тарафи мардум шидагия. Ҳами қатли ҳамин кӯдак ба ягон ҳизби мухолифои сиёсӣ надоштак. Ман намедонам, чаро мардум ҳеҷ кор накарда, қатъан ай нисбат ба мо карда. Мардуми Ӯзбекистоне ки ҳамсоёмонам, оно яъне якам бигем, жёсткий тар чӣ кардан, вокуниш кардан. Мардуми русе ки ҳастанд, Қазоқистон, Қирғизистон. Мега, хайне, ма бугум чӣ ина, хак ма бугум чӣ мега, чӣ мешава? Ба як мардак инем қадар риш дорӣ, тра худованд мард халқ кадай. Мутаассифона, дар ҷомеаи мо овоз занҳо ай мардоро бо бештар, алҳамдулилла, хича мард мешумора. Мега ки хай, дар ҳаққиш дуо кунӣ. О, ту маъюбӣ, ту кампирӣ, ту дастат фалаҷай, пот фалаҷай, ки дигар ва ягона вариант ту фақат мондага, фақат дуо кардан. Рост, воқеан манам нав аз кор омадам, ки барноматонро дидам, дигар тоқат карда натонистам. Ман ворид мешам, бояд ман ҳатман ҳарфмо бигӯям дар ин масъала. Дар аввал ҳамдардии ман ба модар, ҳама наздикони ҳамон кӯдак, кӯдаки 10-сола, ки қурбонӣ кардан, воқеан ҳам қурбонии ману шумо шуд. Ман ҳамихел фикр мекунам, аслан қурбонии хомӯшии мо шуд, қурбонии тарси мо шуд. Чунин фикр мекунам. Ҳамдардии мана қабул кунанд. Ман ҳам ғамшарик ҳастам бо онҳо, ман ҳам хун мегирям. Аз ҳамон дақиқае ки ман тамошо кардам, дар интернетҳо паҳн, дар интернет паҳн шуд, гуфтаи шумо бари, на хоб дорам, на хобо мефаҳмам, на рӯза. Оби чашм дошта наметавонам. Дар куҷое ки набошам, дар метро, дар куҷо набошам, дар пешам мебирояд, ман гиря мекунам. Дар охир духтарам гуфт, ки дига тамошо накунед, дига ҳамин чиза гузаред, ки уже дар асабҳои ман таъсир. Ин воқеан дарднок аст, ин даҳшат шуд, даҳшат шуд. Ина бибинеде, пеш аз ин ҳам як панҷ нафар кӯдакҳои мо қурбонӣ шуда буданд. Ҳувайдо шуда ки буд, Умаралӣ шуда ки буд, бо якчанд нафари дигар. Дар ҳамин ҳолат ҳам камтарин нафароне ки садо баланд карданд дар ҳамин мавзӯъ, агар пайгирӣ кунем пештарашро. Дар ин масъала ҳам, ки воқеан ман пеш аз ин пост ҳам навистам, худам омода натонистам, навор ҳам кардам, натонистам, худам омада успокоиться шуда натонистам. Дар ҳамин масъала ғулом ҳастем, ғулом, ва мо аз рӯзҳо вобастагии сахт дорем. Хуб, шумо ҳозир камтар гӯш кардам, пештар дарк кардед дар ҳамин масъалае, ки нафароне ки дар дохил ҳастанд, хуб, фарз кардем, дар дохил ҳастанд, мефаҳмем онҳоро, ки нафароне ки дар берун ҳастанд, ба онҳо чӣ кор кардагӣ ҳаст? Нафароне ки гуфташу худро мухолиф эълон кардагӣ ҳастанд, зиёда намедонам, 10 000 бошад. Тоҷик биромада, ки гӯё ки ӯ гурезаи сиёсӣ ҳаст, гӯё мухолиф ҳаст, дар Авропо гашта истодаанд, хомӯш. Хеле нафари кам дар ҳамин масъала садо баланд карданд. Он нафароне ки Қирғизистон, Қазоқистон, ҳатто ки дар ҳамон кишваре ки ман айни ҳол зиндагӣ дорам, дар ҳамин ҷо хабардор ҳастанд, ҳама ба ман ҳамдардӣ баён карда истодаанд. Абдулҳай, аз мо хомӯш ҳастанд. Баъд як воқеа шуд, ман воқеа мехоҳам аз фурсат истифода бурда дар ҳамин ҷо бигӯям. Як чи благотворительный фонд, тоҷикиш ба чӣ мешавад, фонди кӯмак, аз фонди кӯмак гӯё рафта, як хонум ҳамроҳи командаш рафта кӯмак кардааст. Воқеан ман намедонистам, ман фикр кардам, блогер. Ва ҳамон наворе ки гирифт, ба ман писанд наомад. На танҳо ба ман, ба бисёр одамон писанд наомад. Навор ба гап нест, кӯмак ин хуб аст, ман дастгирӣ мекунам, ҳар намуди кӯмака дастгирӣ мекунам, ҳама намуди кӯмак, ҳатто таъзия рафта баён кардагишон дастгирӣ мекунам, дастшон дарду набинад. Илоҳӣ, кӯмак ҷамъ карда бошанд мардум, инам хуб ҳаст, ягон проблема нест. Дар ин ҷо дигар проблема буд. Кӯдаке, ки ман чунин ҳис кардам, ки вай кӯдаке, ки гуфтанд, ки додараш ё додараш ё вай гуфтанд, близняшка гуфтанд, нафаҳмидам, дар ҳамин ҷаш воқеан маълум нест. Ҳамонро аз мобайни гилем мондагӣ ҳастанд, пурсупос карда истоданд, пурсиданд саволҳое, ки ҳа, дугоне, ки Қобилҷона пурсиданд. Мегӯям, ки дар забони юридикӣ наводящие вопросы, наводящие вопросы доданд, яъне ки пурсуҷӯй кардан дар ҳамон ҳолате, ки вай шоҳид, шоҳиди ҳамон ҳодиса аст, воқеан шоҳид ҳаст. Ба ман ҳамин писанд, аз нуқтаи назари юридикӣ ман баҳо додам ва як пост навистам, яъне ки вокуниш кардам, вокуниш кардам. Агар тамошо карда бошед, ки ҳамон пост аз қариб 2000 тамошобин шуда, ки мардум ба ду тараф тақсим шуда, ки нафароне, ки ҳамон хонума мешиносанд, ҳамчун фонди кӯмак мешиносанд, хестанд, мана ҳақоратборон, ҳама чи ки только чи ки нагуфтам, ман ҳамаш қабул дорам, қабул кардам, фақат хомӯшам, нигоҳ карда истодам. Чишбу комментарияш бошад, ки қариб 500 шудагӣ аст дар ин масъала. Инро бубинед, аҳамият дед. Дар ҳамин ду масъалае, ки ман вокуниш кардам, ман фикри худам баён кардам, ман гуфтам, ки шумо нодуруст кардед, вай кӯдак шоҳид ҳаст. Дар ҳолате, ки айни ҳол тафтишот рафта истодааст, ягон хел пурсупос мумкин не. Ҳар як ҳарфе, ки мо мезанем, бар зарари худамон мешавад. Бо вай кӯдак гуфта истодааст, ки дар инҷа хавай мегӯяд, Кобил мегӯяд, там как бы привлек внимание, да, отвлек от них внимание, и учительница сказала так, дани вай кӯдак ба дода истоданд, ки яъне ки ба ҳимояи муаллима, ҳоло ин ки муаллима бояд ранги щит меистод, ман кор кардага ҳастам, ранги щит меистод, ягон кӯдака намемонд, ки равад, медаровард кӯдак. Наворо аҳамият диҳед, кӯдак аз даруни ҳамон вақте, ки мепурсад, ки мисол кадом миллат ҳастӣ, видимо, вай мегӯяд, ки ман аз ҳамон ҳастам. Ҳайрон шудем, чаро муаллима кӯдакро бировард? Дар берун буд. Ҳо, ҳолату хеле нозук аст, хеле нозук аст. Фақат танҳо ҳамин кӯдак мегурезад аз ҳамон ҷо. Инҷо муаллима гунаҳкор ҳаст, хоҳем мо ин, нахоҳем, муаллима бояд пеш аз ҳама кӯдакошо ҳимоя мекард. Аз вай кӯдак пурса истодаанд, ки ту мегӯяд, вай отвлекать кард. Парид чизтона, пад. Агар битонем, дубора дохил бишем. Ман намедонам, чаро хешид, интернетом қатъ шид, валлоҳ алам. Дубора дубора шуда, ки интернетом қатъ шид. Мардуми мо ба ҷое, ки бо тарафдорӣ мекунанд, ҷое, ки бояд ки вокуниш нишон бидиҳанд, тарафдорӣ мекунанд. Бале, ҳаст. Инро бубинед, ман ҳамин тамошо кардам навор, ба ман сарам вайрон шуд. Навор ба ман писанд наомад. Мегӯяд, ки вай отвлекать кард, хай, герой кардан, қаҳрамон кардан. Хуб, инаш биям, ман розӣ ҳастам, шояд қаҳрамон ҳам бошад, воқеан ҳам дар як аз як нуқтаи назар нигоҳ кунед, қаҳрамон ҳам аст вай кӯдак, дуруст. Дар ин ҷо ба онҳо писанд, дар ҳамон ба хонум писанд наомад, ба ҳамон тарафдорои хонум писанд наомад ва 8 сол фаъолият мекардааст, нафароне, ки мешиносад, кӯмак мекардад, дигар вокуниш бардоштанд, ки ман нодуруст кардам, ман пиар кардам, ман хайп карда истодаам. Не, ягон хайп не, ягон ин дарди дили ман буд, ки шумо нодуруст карда истодед. Ман гуфтам, ки ба блогерҳо бовар накунед, аз мошенникҳо худдорӣ кунед, минимально бояд аз кӯдак пурсем, минимально савол-ҷавоб. Как бы тавсия додам, может быть, ин дар кор набуд ба мардуми мо. Ҳамин писанд наомад. Дар ҳамин масъалае, ки ман чӣ кардам, вокуниш кардам, ҳама хестанд дига ба по, лекин дар дигар ҳолат бошад, агар хапанд, дар бисёри масъалаҳо хапанд. Аҷоиб саҳна. Ман чӣ гуфтанӣ ҳастам дар ин масъала, Абдулхай? Салом, ҳаст? Бале, ҳаст, бифармоед. Ман чи гуфт? Мо, Абдулхай, ҳамагӣ яке аз фондҳое, ки кӯмак мекунад, мардум иқа хестанд. Вақте ки танқидаш кардӣ, мо критик қабул нестем, танқида қабул карда наметонем. Мо ғулом ҳастем, ҳоли мо занҷири ғуломии шикастагӣ нестем, дар ғуломӣ қарор дорем. Инро бибинем, ки барои якта блогере, ки ман гуфтам, ту нодуруст кардӣ, намекардӣ ҳамин корро, бояд ин вақти тафтиш шуда ягон хел намегирифтӣ, ин паҳн намешуд ҳамин ҳолатҳо. Хай, гуфтанд, ки дигар нафар паҳн кардагӣ аст, шояд чунин ҳам бошад, ягон чи гуфта наметавонам. Мардум тақсим шуданд, хестанд дигар. Пушгирӣ адекватный чӣ нест, адекватный дида баромадан, рассуждение нест дар ин масъала. Хайп набуд, ҳама вокуниш нишон медод, ягон ҷои хайп набудӣ. Ин хайп набуд. Ин яъне ки мо танқидам, критикам кардам, бояд мо танқидпазир бошем. Мардуми мо танқидпазир нест. Ман чи, кадом нуқтае мехоҳам гӯям дар ин масъала? Ина бинед, масъалаи як блогере ки, не, скажем так, может быть, и блогер, может быть, вай фонди кӯмакӣ хайриявӣ бошад, танқида қабул карда натонистанд инҳо. Як блогер, ҳоло ин ки мо дар бори президент, дар бори дигараш агар танқид кунем, инҳо чӣ кор карда истодаанд? Гап дар ин ҷо ҳаст, ки мо наметавонем. Раҳмонов ёд гирифтагиян, ки бояд танқидпазир нестам, бояд ҳарчи ёро фақат таъриф кунӣ, танқид накунӣ. Фақат таъриф, фақат таъриф кунӣ. Ту дуруст кардӣ, нодуруст карда боштам, ту бояд, ту дуруст кардӣ. Мо дар ҳоле ки шумо дар кишваре ки зиндагӣ доред, мо садҳо фонди хайривӣ дорем, дуруст? Садҳо фонди, садҳо кӯмакҳое ки мекунанд, грант мегиранд, кӯмак мекунанд, аз мардум ҷамъ кӯмак мекунанд, лекин ман дар публика надидиям. Хоб, мегӯяд, ки барои отчетность ман кардам. Хонум баромад, баъд боз чӣ кард? Эфир кард, дар навораш гуфт, ки ман барои мардум бояд отчет диҳам, барои мардум ман бояд ина гӯям, ки ман чанд пул ҷамъ кардам. Гап дар бораи пул нест инҷа. Ҷамъ кард, ҷамъ, отчетность ҳаст, ҳама ҷо ба ҳаст. Навор кардӣ, будь добра, гирифта мондӣ барои худат, дар дасти худат бояд бошад. Касе ки мепурсад, бояд бигӯяд, ки ана ман ҳаст, ман пула бурда додам, ҳамин қадар. На он ки кӯдака бояд пурсиш гузаронед дар ина, дар публика мо, дар ҳолате ки тафтишот рафта истодааст. Ҳар як сухане ки вай кӯдак гирифт, мегӯяд, ки не, потом ребята сказали, что, ну, может, он отвлек. Мегӯяд, а он отвлек. Вай гӯш, вай бояд шумо гӯш кунед, баъд анализировать мекунед. Чиз кардан хеле мушкил аст. Воқеан ҳам наметавонанд, ғулом ҳастанд, дар ҳақиқат ғулом, занҷири ғуломи шикастагӣ нестанд. Бабахшед, яъне ки ҳадафи ӯ педофиле буд, ҳадафи педофили кӯдаки тоҷик набуда гӯё. Бале. Я мисли ин ки ӯ ҷалби таваҷҷӯҳ кард, яке дави дигарам, ҳамо бигем, ҳадафш дига, ҳамро ҳадаф гирифт. Мисли ки ӯ чӣ хеле ӯ видеош ҳамаш, бигем, тоза ҳама чизе нишон доиста, ки ҳамо кӯдак, ҳамо оқи падар дуромад синфхона ба синфхона, пурсид, кадом гурӯҳе ки намедонам, а б гуфт, б гуфт, с гуфт, чӣ гуфт, ҳамхели гурӯҳ, ҳамхели ҳамита одамта пурсида пурсида рафт. Муаллимае пурсид дар вай мактаб, муаллимае ки тёмный там кор намекардааст. Пасан вай 15 дақиқа навор ҳаст, ман ҳамаша тамошо кардам аз сар то охир, барое ки вай анализировать кунам. 7 дақиқа дар ҳамон ҳоҷатхона вай либос мепӯшад, 13 дақиқаи дигар вай дар ҳамон мактаб мегардад, дар дасташ корт. Инро бубинед, муаллима мебурад, мепурсад, ба синф медорад бо корт, мегӯяд, ки ту чӣ кор кароси, ту чё делаешь? Охи, набуд як нафаре ки гирифта ва маълум буд, ки ягон каса мекушад. Кӯдакдигарам пеш омад, гуфт, кор дастат, гуфт, ҳақиқия исӯз, чира пурсидакаш, намедонам, камера, яъне наворош наҷо буд, я чӣ омадага, муҳофиз омадага, дар дасти корча, дар дасташ корча омадага, наомада, ки батра сев пускуна битад бихӯрӣ. Бале, аслан дубинка ҳичи надорад. Киштан омадага, ту ҳамун хел муҳофизат мекунӣ. Вай мегӯяд, ки ман пожизненно мешинам. Мегӯяд, ки догадывайтесь сами, зачем пришла, пришел, правильно? Вай гуфтост, муаллима дид, ин мобайл ким чанд дақиқа метавонист, ки ба полис телефон кунад? Нагон метавонист, ягон ин 100% айби муаллимо ҳаст. Инҷа мо наметавонем дар ин ҳолат унҷо кӯдака мепурсам, мегӯяд, ки дар даҳни кӯдак бошад, вай парсуда, ки яъне ки ҳамун пурсиш хеле хеле бар зидди мо мешавад, бар зидди, яъне ки аз ҳамон гапи кӯдак мегиранд, дигарон мегӯянд, ки ҳа, вай специально отвлекать кард, гурехт аз вай, отвлекать кард, чтобы мо ба дигар синф дорем, дигар кӯдакҳои зарба набинад. Это разве это правильно? Это вот это взять, опубликовать? Айби хелиш кӯдака хубиш кардан, ҳами хеле чӣ мешавад? Манзури гапшон бояд намегире, грех ха киштанаш айби хеле шид. Ӯ чӣ грехтан дами теғ и гунаҳгорӣ буда, ки накишанад? Намедонам, намедонам, ин мардуми мо ба чӣ кор кардаги ҳастанд. Мардуми мо нами кӯдака киштан, ин кӯдак охиронаш неста, ин кӯдака киштан беҳичи. Не будет первый, не последний. Ин кӯдака киштан, ӯ педофиле ки ҳамин кӯдака кишт, кӯдака амура 10 сол шудан, ноболиғ гуфта 10 сол шудан, 15 сола, 25 солагиш да мебироя, бо корша давом медиҳад. Падараш аксоша мо дидем, падараш дар ҳамин рӯз ки абшин ҳаму. Як созмони касиф шонда дар ҳамунҷо ҳамухе одам, ҳамухе тарбия кардае. Тарбия мегирад. Бале, инами Рустам Эмомалӣ як хонаи дуотоқаш дод ай пойтахт кардам, соҳибкори ватанӣ бо маоши кори 1000 доллар амрикоӣ дар моҳ. Ина мардум ором шуд, тамом. Ина мо чӣ додем, тамом. Бачаи ӯ баргашт, пулш додем, дига ӯ бачаша фаромӯш мекунад, дига тамом. Мушкилоти Тоҷикистон ҳал шид, дига ягон мушкил нест, тамом. Дига мо як дона муҳоҷир доштем, як зани тоҷик буда, ғарибӣ бо фарзандош, бачаша кишта гирифтем, овардемаш, тамом, мо дига надорем. Ҳоли ҳамонам хонаам мегӯям, ки як Рустами Эмомалӣ додагиш, ҳамон хонаам мегӯян, ҳамон якта дигар чи тиҷорат додаги, шахсе ки бо чи тиҷорат сар кор дорад. Тоҷири ватан дар ҳамун кадара бо маҷбур кардаган ки рафти. Ҳа, ина гирифтан, дигар приписать кардан номи Рустами Эмомалива. Ина бибинем, ки Абдулхайр, барои чи вақте ки аэропорт мебарад, барои чи ягон журналиста наздик намемонанд? Барои чи расонаое ки дар Тоҷикистон ҳастанд, хомӯш ҳастанд? Россия ку хай, фаҳмо, барои ҳама маълум аст. Дигар барои чи намонданд? Пок кунӣ, бо чанд ча гирифтем онҳо, рӯзноманигорои Озодира, ки шумо чи расонаӣ накунед. Аз мана буромада мегӯянд, ки ту пости удалить кун, 10 бора пости удалить кун ва вокуниш рафта истодааст, пости удалить кун. Ман гуфтам, фиг удалить мекунам, бигзор истад. Ҳақорат мекунӣ, чӣ корам ки меистад, бигзор хатогишонро фаҳманд. Фондҳое ки хайривӣ ҳастанд, на танҳо фонди дигарош, ни в коем случае набояд пурсиш мешуд, ни в коем случае. Даже ки пурсиш шуд, вай бояд опубликовать намешуд, расонавӣ намешуд. Ҳар як ҳарфи мо бар зарари мо, худи мо аст. Мардуми Тоҷикистон ҷоем ки як вокуниш кунанд, яъне талаб кунанд, ман намедонам. Ози ҳами пул як чизи чизеге, ки ба хотири пул аз баҳри ҳама чиз, падар, модар, ҳама чиз мекуши, бикушам, пулш бите, тамом, оромай. Мо мега бирем, ӯ ҳаму воқеара мо бо ҳаму занак суҳбат кунем, аю занак мо интервю бигирем. Ина и як хайр, мо интервю бигирем, кута чихе киштан, чихе шид, чихе чихе нашид. Гаштан ҳама чиз мисли рӯз равшана. Баъд ӯра мо як фонд бикушем, бо ҷамъ як карта бонем, бо пул ҷамъ кунем. Ай ҳами ай фурсат истифода кардан. Бале, ман ҳамина гуфтам, ки эҳтиёт бошен, ягон хел интервю натиҳен аз блогерое ки мошенник хеле бисёр ҳастанд, аз якум дақиқа сар кардага ҳастанд. Эҳтиёт бошен. Ҳамо қадар ин миллат бераҳм шидагиай, ҳамо қадар ин миллат беинсоф шидагиай, ҳам қадар ин миллат бевиҷдону бедину беэҳсос шидагиай, ки валлоҳ қасам, дар поинтарин сатҳ рафтагиай. Ман ба валлоҳ қасам, ман як мухолифам, лекин ман фахр мекунам, тоҷикам. Ман ошкор фахр, тоҷикам, шаҳрванд Тоҷикистонам, тоҷик, шаҳрванд Тоҷикистонам. Аммо агар воқеатша бигирем, ҳамин ҷо дар ҳамин кишварҳои ҳамин аврупоӣ, ҷое ки кам мефаҳманд, ҳаминҷо мегӯи тоҷикам, якам воқеатша бигӯм, шарм мекунӣ, валлоҳ қасам, шарм. О, тоҷикам мегӯӣ, инами тоҷик, а тоҷик, а тоҷик мегӯянд, тоҷика. Охи ҳами як тарзе шинос кардагиам ба ҳамин ҷомеаи дунё, ки Раҳмонов мебирам, мегӯяд, ки шумо дар давраи Шӯравӣ Тоҷикистона ҳам кас намешинохт. Ақлаби, мағзаби, ба кадам тафаккуруш, ба кадам шуурш гапа гап мезана. Дар давраи Шӯравӣ ҳам кас Тоҷикистона намешинохт. Ҳозир ман Тоҷикистона шинос кунондам барои тамоми миллатҳои дунё дар ҷомеаи байналмилал, ин, он, ин, дигари дигар. На танҳо Тоҷикистонро мешиносанд, эътироф мекунанд, балки эҳтиром мекунанд. Кӣ мекунад? Ина бинед, Абдулхақ, ҳамун рӯз ҳамин гуфт. Ҳамун рӯз куштанд, дидем эҳтиромошона, чӣ хел эҳтиром мекардиям. Ҳамин хел эҳтиром мекунанд, қатлу куштор эҳтиром мекунанд. Гап мезана, ҳамин мағзат мепоша, ба худо қасам. Вай тоқат кара наметонӣ. Шӯравиро мегира, ба ҳозир муқоиса мекунад. Ӯ Шӯравӣ дар ӯхе буд, намо ҳозир ита кардагиам. Ту худат чӣ кор кардӣ? Ту чӣ охай? На танҳо мо, дар Созмони Милал саду чанд кишвар ҳама ӯро мешиносанд. Аммо Судане ки дар ҳамонҷо ҷанг рафта, ду таш кардан, ҳарди ҳамворо мешиносанд. Чӣ шинос кардан? Чӣ шинос кардӣ? Шинос кардан чӣ? Тағйир ёфтем, бояд рафтем, моро эҳтиром карданд. Та ҳамрӯз гуфтам, ҳамрӯз кӯдака куштанд. Ҳамрӯз кӯдака куштан бо сатҳи. Агар ҷои ҳамон ба агар як тоҷик мебуд ё дигар, на танҳо тоҷик, мусулмон, дигар не русский мебуд, агар мегирифтанд, дигар ҳама расонаҳо мебаромаданд, тамоми ҷаҳон эълон мекарданд, сразу же теракт мекарданд. Дар ин ҳолат фақат убийство. Чихе там прямой теракт идёт. Пока Путин нагуфт, ки это террористический, чи гуфта, ки ҳама хаподан, шояд акун чӣ кунанд. Пока Путин даҳани Раҳмон ба наандохт, ҳам чи ягон таъзия баён кардагиш не, на Раҳмон, на дигараш. Ӯ таъзия баёнш кард Путин. Ин мегарда, мегӯяд, ки это неожиданно. Как это неожиданно? Неожиданно. Ҳар гуфта история. Намедонам, ҳайвон и дар кадом оғилхоҳай, и кадом говохоҳай, намефаҳма. Як ҷавоне, ки барои зодрӯз нашр кард, ки мо пурӯ мекунем, ё барои гов, гусала ё зодрӯз мекунанд, дар ҳаму чи нашр кардаги буд. Та ҳамура ту як раиси ҷумҳури ту кишвар, та ҳамураш ёфтӣ, тамошо кардӣ, дидӣ ва каси дар баромади солонат ӯра гуфтӣ барои мардум, ки шумо пулои муҳоҷирро, пуле ки мардум худш дар ҷай буд, худ пул коркардагӣ, та ҳамура и кор накард, ҳамура хеси гуфтӣ. Дар ин ҳолат И қатлоро надидӣ? Не, вай ба хороший шанс дод. Дар рӯз, бибахшед, ҳамун рӯз чӣ мекарда? Мега, ки я и ман намедонам, и хабиса мебуроя, ҳар як чизишда бо як гап такрор ба такрор: ҳизбиё ихе кардан, мусалмониш моро ихе намекуна, мусалмони моро ута намекуна. Хондан дар кор ода гапро 30 сол ши мегӯ. Хай, на о мардум соли 2015 куллан ба зидди ислом мубориза бурдест. Ё мардума хоб кофир ба гуфти кофир кард, чикор кардӣ, накардӣ? Дар иваз чикор кардӣ? Мардума ту донишманд кардӣ? Ина 10 сол ҳаёт, 10, 11 сол шумо дар як кӯдак ай синфи як мактаба хатм кард, 11 сол мактаба хатм кард. Хоб, масҷидора бастӣ, намон то 18 бираванд, а ислом кашидӣ иса. Хоб, дар иваз чӣ чӣ тағйир шид? Чӣ кор кардӣ? Чанд донишманд кардӣ? Чанд ягон тағйир? Ӯ фақат ӯ як қисмата аму направление шуна, аму муҳоҷирро и тараф Аврупо овардӣ, як қисмат рӯи сиршон кардӣ, и тараф омадан. Ҳозир инҷо омода истодам. Чӣ кор кардӣ дар ивазаш? Мардума клубникчини Англия рӯй кардӣ. Англия. Ина а ислом гардониш, ки ё агар мусулмон бошанд, террорист мешаванд, бояд террорист нашаванд, бираванд клубникчинӣ. Не, ман намедонам уже чӣ гӯям ба ин мардум, даже мне слов нету. Ҳамон наворе, ки тамошо кардам, охироне, ки қати Путин суҳбат кардагиша, ва и смех и грех, ман ҳам ханда омада, ҳам гирям омад. Охи ту шанс додос, ҳам одам мегӯд, явно мегӯд, ки террористы, так, такой террористский акт, наподобие такой. Ту шанс дод, ту как это неожиданно, не говори неожиданно, говори, но это повторяется, это такая политика рафтос, это не первый день. Тап, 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 на дипломатическом языке, агар ҷудо хафа кардан нахоҳӣ. Бале, мегуфта, ки мегуфта, ки бори аввал нест. Чӣ хеле неожиданно? Мо кӯдак ҳувайдор ҳамин аввал киштанаш нав, ҳамин чизо тамом нашида, 2 сол даводав кард, кас ҳукуматаш хафош нашид, кӯмакш накард. Охир бодам одама демнаву ҷарпара ким чи бироварданаш, ҳам таҷовуз кард, ҳам киш кӯдака. Баъд таҷовуз кӯдака киш. Чӣ хеле неожиданно? Ҳайвон, ту дар кадом оғли ховӣ? Ман сар парам вайрон шуд баъди тамошо кардам. Гуфтам, охи тебе даёт шанс, ҳамун гуфтос, ҳамун худаш ки ту гӯ на дипломатическом языке, ту гӯ, ки ҳамихе это повторяется, это политика такая у вас идет. Не только там куштусям, мигрантой, дута сета ҳама гап зан, всё, хотя бы вот это скажи. Не, да? Мо намехоҳем, ки кӯдакҳои дигар ҷора бикушанд. Мо ҳеҷ вақт орзу намекунем, ки масалан кӯдаки дигар ҷора бикушанд. Кӯдак ҳамаш кӯдак, тифли бегуноҳ, хо тоҷик бошад, хо араб бошад, хо инглис, хо ҳар чиз дига бошад. Лекин агар ҳамин рафтор нисбати як миллати дига мешид, ба Аллоҳ қасам, намедонам, сафоратҳоша мебастанд, чун равобити хеле дипломатӣ ҳамашона мекарданд. Раис ба ҳавопаймоере, ки дар Русия Озарбойҷон задам, ма Қазоқистона мисол намеёрам, Озарбойҷон задам, шаҳрвандаи Озарбойҷон мурд. Илҳом Алиев ҳамона диктатора, мо намегем чиава диктатора, аммо охири Раҳмонов ба диктаторам бугӯ, агар муқоисаш кунӣ, таҳқир дар ҳаққи диктаторо. Ҳамон одам ҳар рӯз буду мотами миллӣ эълон кард, ис усу дигар нотаву чи сафорати кашокашу даводав, худаш парид, рафт Русия, қади Путин гав зад, ичхеши чӯаш мо задаи ҳавопайморо, чӯай хеши, чӯай хеши гуфта, хеле як кашмакаши сахт ҷиддӣ буд байнишон, ки уно задан. Аммо Гуфтанд, ки барои ин кор рафт, барои ҳамин кори Қобилҷон. Чаро барои кори Қобилҷон рафт? Барои сафари корӣ унҷа ӯ вохирӣ тайлоқи дигарит буд, барои ӯро хеси рафтӣ. Баъди ӯ тайлоқҳо вохӯрдан, баъди Путин қатъи ҳар як қадами шумо бо персонал вохӯрӣ карда. Ӯ худ ӯ неожиданно буд, ки ту бовар надоштӣ, ки ҳозир Путин и мавзӯъро ҳуй мекунад, тара ҳамдардӣ баён мекунад. Мо фикр кардем, хач бо як чақчақ мекунем, ки бо мо партнёрем, мо хелем, хеле мо намедонам, оли бо лабалавем, итарем, утарем, занашем, бо ҳамун гапҳои худшон, ки мо партнёрем, мо зурем, мо дар сафи аввалем. Ӯ фикр кард, ҳамин гапҳоро гап мезанад, ки ӯ хел ҳамдардӣ баёнш кард. Ӯ это неожиданно. Ту бояд, масалан, ман ҳамдардӣ баён намекардӣ. Ӯ арзиш надошт, кӯдаки мо ҳамдардӣ баён кунӣ. Ҳамин қадар ҳамдардӣ баён накардӣ. Якум бор чи ана иш неожиданно буд. Ҳамонашам намекард, Абдулхай, ҳамонашам намекард ҳамин коро, ки просто ин ҷаҳонӣ шуд. Ӯ Путин ҳечким ҷаҳонӣ шуд. Шаҳрвандои Русия, ки мардуми Қазоқистон, мардуми Қазоқистон, бибахшед, мардуми Доғистону Чечня, дигар ҷоҳо, ҳукумати Чечня худаш вокуниш нишон доданд. И ба хотири ин мардум ҳозир мардум гарм шудагиам, мардум бояд ором кунанд. Мо ҳам гапа бигем, ки мардум ором шаванд, мо маҳкум кунем, ки воқеан ҳамин кор кори як хеле кори бад буд, кори зишт буд. Мо ин корро сахт ҷиддӣ мебинем, ки такрор нашава. Барои дигар мардумам тарсидан воқеан, вақте ки ӯ як кӯдак тоҷика киштан, ӯ ошкор рӯшан буд, биромад, ҳамаро пурсид, ки миллати чия, миллати чия, русия тараф бе, русия тараф бе, ман ғайри русам мехоҳам бикушам. Дигар он миллатҳоро мегӯям, мо рус нестем. Охир дигар кӯдакҳои ҳама, ки масалан мо ҳар касе, ки дар Русия зиндагӣ кунад, кӯдак дошт, яъне баъди ҳамин воқеа мо боварӣ дорем, ки то як ҳафта, 10 ҳафта кӯдакҳоша мактаб раво накард, талхашон кафид. Вай навор, ҳамаш навор. Ин воқеан тамошо кардани вай навор хеле мушкил аст. Я даҳшат. Даҳшат буд. Ин буромад аз ҳамун контроле, ки дар Русия буд, аз ҳамун чи буромад. На танҳо ҳам Русия буромад, ҳам дар дохили Русия вокунишҳое, ки бисёр шуд, инам маҷбур шуд ҳамина гуфт. А ин этот наш сам не ожидал этого, правильно? Вай худаш интизор набуд, поэтому неожиданно. Может быть, вопрос был неожиданный для него, скорее всего, так я понимаю. Бале. Вопрос неожиданный, может быть, да. Худаш ҳамдардӣ баён накардай. Ҳукумати барзагои ҳаста, ягон ҳамдардӣ шидаги нест дар ҳами хонаводаам ё аколи оли хайр. Як воқеан даҳшатнок буд. Яъне дар умри сараш ман Раҳмонов надидам, ки барои як мардаи шаҳрванди Тоҷикистон ягон бор ҳамдардӣ карда боша. Ман ягон бор надидам. Манам нашунидам, надидиамам, нашунидиамам. Тарафдорош шумо дақиқ кунед, ки ами Раҳмонов чӣ дар рафта буд. Як бор мегӯяд, ки рафта буд барои кори Қобилҷон. Мо оҷа дидем, чӣ барои кори Қобилҷон, ки уҷа як шост қати мардам вохӯрӣ кард. Шумо мегӯед, барои кори Қобилҷон рафт. Баъд бо мегӯяд. Гирифтам, наиста удобно. Дар дигар навороту мегӯяд, ки сафари кориш буд. Як тарафат мегӯяд, ки барои Қобилҷон рафт. Сафари кори ҳамона гӯш кунед, мегӯяд, ки хорошо, спасибо вам за то, что вы приняли наше приглашение. Приглашать кардаги, знаешь, вай сафари кори буд, выходит. Бале, тарафдор гуфтанд, ки барои кори Қобилҷон рафт. Не, приглашать кардаги, гӯш кунед ҳамон наворш, аҳамият дед. Не, ӯ маълум буд, ки сафари корӣ буд. Охи ӯ рафт, қатъи ӯ ӯ ҳаммаслакош қатъи вохӯрӣ кард. 100%. Чӣ хел барои Қобилҷон буд? Не, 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 хел не. Ҳамона мегӯям, ку мардуми мо хеле аз ин, аз вай дур ҳастанд, ҳолам чи ғуломӣ доранд, на вокуниш карда метавонанд, на танқида қабул карда метавонанд, на ислоҳ шудан мехоҳанд. Ман уже намедонам, чӣ гӯям нисбати онҳо. Мухолифош, ки биромадагӣ ба ном мухолиф ҳастанд, гаштиянд, дигар ҳаминҷа парвои ягон чӣ надоранд. Ина шумо гуфтед, ки пештар оломба кардан чандта буромад. Хай, мана мо дигар тарафанда ҳастем, худи ақаллан дар ҳамон кишвар будагиҳо. На ҳам дар ҳами Олмон на камтар аз 100 000 тоҷик омадагӣ, 10 000, на камтар аз 100 000 омадагӣ. Ман вақте Барои кӯдак, барои ту, барои кӯдак, правильно? Як муҳоҷир ҳамҷа ман як вохӯрда будам, гуфт, ки дар як лагерда, гуфт, як лагерда, як ҷое, ки ҳамун Олмон як ҷо шуда, яъне гуфт, 45-та тоҷик буд якташда. Валло қасам, 45 нафар шаҳрванди Тоҷикистон омадагиам. Яъне Дар баъзан лагерҳо, яъне теъдоди шаҳрвандои Тоҷикистон аз мардуми Сурияро бештар буд. Э, Абдулхай, баҳо аз сиёсат бӯй надоранд, бо ягон проблема надоранд. Ҳола омадистанд, мобиям омадаистанд, омадаистанд, ҳама мухолиф, ҳама мубориз. Нифига баҳои намебинед ягон ҷоба. Вақфаҳо як проблема доранд, проблеми иқтисодӣ, тамом. Бо проблеми иқтисодӣ ҳамун Тоҷикистон ма сатр намекардагишам, ҳаминҷа граница омда сатр карда даромадост. Риш намемондагишам, риш монда даромадост, ки мои намондаистанд. Ин як барои он баҳона шуд. Любой ҳамун ячейка мекунанд, любой баҳона мекунанд, ҳамуна мегиранд, медоранд кейсои. Короче, куҷо рафтем, беобрӯ кардем, худумон беобрӯ кардем. Ҳам оппозитсия тоҷикам беобрӯ кардем. Намедонам, ман дига бовари ман намонда ягон ташба, на мухолифаш бовар мондуму, на дурунаша бовар мондум. Нисфи зиёди ҳамин муҳоҷире, ки дар Олмонанд, ҳамаш мухолиф. Аъзои Наҳзатанд, фақат аъзои Наҳзат. Нисфи зиёди ҳамин муҳоҷире, ки дар Олмонанд, аъзои Наҳзатанд. Ман намедонам, чӣ ба наёмаданд, ки намедонам. Оха, и ягон бачаи ягон 24-и набуд, кишта бошанд, ки гуфта ғурур дошта бошад, ки и як 24-и, намедонам, эълонаш кард: «Ман намерам». Ту вақте дар барнома мебурӯ, мегӯй, ки мо ваъда мети тоҷикоро, мардуми Тоҷикистона, ки ман фардо ҳукумата мегирам, барои шумо ғамхори шумо мешавам, ман фариштаи шумо мешавам, барои шумо ин месозам, барои шумо ӯ месозам, раҳмону бро, ин мекунам, ӯ мекунам. Дар як чизи оддитарине, ки як кӯдака киштаган, ваҳшат ранги ҳайвонро киштаган, ту раво намекунӣ, чо одам намешумо як нишон битен худтон, як ҳамо ҳукумати ҳамо Русия, ҳамо аввалан ки бояд сафорат метан, консулгароӣ ҳам бибина, ки ҳами мардум зиндаан омадагиан, бибина, ки ҳами мардум зиндаан омадиан. Чие ки аз 100 000 10 нафар рафтагия? Баъд дар ин ҳолат бо ваъда метӣ. Барои ман фарқ намекунам. Ман ҳар ки дастем мегӯм, ман одаме ҳастем, барои ман фарқ намекунам, та кадом ҳизби ҳизб нестӣ, барои ман фарқ ё кадом ҳизбе набошад. Касерам танқид кунам, ман танқид кардан мегирам. Танқидҳои ҳаматонам қабул, лекин чизе ки ҳақиқата, ман ҳақиқата мегӯм. Ман ҳам кас тарс надорам. Ту мухолиф бошӣ ё як тараф бошӣ, ё тараф бошӣ, воқеат.